Ассалому алейкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, мо равон шудастем ба сӯи мағозаи Мастероке ки дар маркази шаҳр қарор дорад. Баъди ҳайкали Исмоили Сомонӣ анами зданияе дидестен, анами здания пушти анами зданияда мағозаи Мастерокай. Ҳозир ма пурратар мефаҳмонам, раҳшам хел навор кардам. Бисёриҳо савол медоданд ки аниқи раҳша гап занен. Ман ами хел нишон додистам. Дар инҷа анами хел ами дом тамом мешавад. Мастерок ина пеши гугуш, салони гугуш, бари салони гугуш қати раҳ ҳастай. Ина роҳе ки маркази савдои Мастерок анами роҳ қати мебиёен. ҳатто нишона кардагие ки шумо мефаҳмед ина боз иҷа Мастерок навистагие. Анами хел мегзарен дуюм этажай аз берун лестницаи меброен. ина тамошобинони азиз, наборое ки комплект мехостен. ина намудое ки бо багема чанд намуд, ина багемои королевский фасон, ина чанд намудаш ҳастай. ина намуди бо тёмниш ҳастай, светлиш ҳастай, бо ҷудоз бо навор карда ҳамаша нишон метиҳам. дар ҷани хеле пастуи комплект ҳастай. ина намуда бинем чанд хушро сафедай ку як вай рамкаи золотисти дора. иҷада 56 та предмет дорад духтаро. 2750 сомонай. Як дастархон пур меша беҳад бисёра чиза кош хушруай бад хали современи стилай бо скидка доран. ё аз номи канали ма гап занед ҳатман. дар инҷа чанд намуди дига вариантҳо ҳастаем. однотониш ҳастаем, хали просто однотони хали ҳастаем. 825 сом, 900 сом. ҳамаша ҳар хел нарх дорад духтаро. кадомида ки мехоҳа гирифтан биёен ай пеш тамошо кунем, бо муомила мекунанд беҳад чизои назорам ба ё пасудои тари прастояко нестай. ё ҳами хе фарфори тозай сабукай маълума, ина фарфор маълума и чихел качествене ки буғалта дарам намешканан. ё качестваш зури бада. ина пиёлои калон шабинем чӣ хушрӯй не современи стилай барои ҳаррӯза хӯрданак беҳад хушрӯй. баъд ҷода чойнико доран, графино доран, пасудое ки штучни мехоҳен мехарен дона ки мефоратон ки сафед бошад дастархонда. ина тарелкачо шабинем дӯстони азиз, ина беҳад хушрӯй тарелкачоҳои майда, калон, чоркунҷа барои салатница, салатгирида аввални чанд намуд ассорти гиракҳо доранд. вибруш беҳад бисёра мехоҳем ки биёен аи дона дона бигирен ҷамъ кунен. ҳатто ини хали боваё доранд, ду этажа вазо доранд, мегирен комплект тахтон тайёр мекунен. дар инҷа бо ини хали креманкиҳои бо шапаракдор фасонако доранд, чанд намудаш ҳастай. қангиракҳо ҳастай духтаро, мағзи чағз мегирен беҳад ин стилакора бинен чаро хушрӯй чанд намудаш ҳастай. нархошон духтаро гуфтам ку аи витрина бо арзон мешаванд. инами калони хушрӯи қадар бо кришка доштай қатиш бинен. кришкашам шишагӣ, хучам шишагӣ 123 сомон як донаш. фасони хушрӯй бо иҷода зарчам ҳастай. ина намучамбо ҳастай 114 сом, 84 сом. калонуша 114 сом, инеш 84 сом. багема ира бинем чил хушрӯча вариант бисёра духтаро гуфтестам ку биёен иҷа мева гиракҳои пальма доранд, чанд намуд доранд. хали дастархона мекушояд, беҳад хушрӯ мекунад. падносо ҳастай. ҳозир метавонем вақтчай биёенам хали чизоро бихарем бо нархи дастрас. тамошобинони азиз, ани хали чойникои фасонак доранд. бинен чил хушрӯ чанд қадар вибруш калонай. дар инҷа меои мебинӣ намедонӣ кадомиша бигирӣ. ай хушрӯгишона, ай бисёриша вариант чун бисёра ҳамиш дамада маҳқула ҳамиҷара. хали листои шишагӣ дора комплекти 3 таган беҳад хушрӯ. ина наборам бинен чил хушрӯ. ваза қати стаканош, баъд хали приправа гирако доранд беҳад хушрӯ. агинаи чизаша бинен тамошо бинен азиз. нержавика хушрӯчай 80 сомон, 65 сомон. нархошам нархҳои зурай, нархҳои хеле ба инсофонаи магазинда. ин хеле дорам барои приправа гирак 103 сом. чӯбияй эстетични хушрӯ мегирад. кухняра вариантш беҳад хушрӯ, чанд намудаш ҳастай. воем хали чира. ина намуди бо приправа гирако. дар инҷа хали золотистиш ҳастай
рамкош бо ғавстарай баъд ина намуди тортницаи чӯбӣ кадомида даркора бо ини хали шастай бо ина намуд вариант шастай инами чӯбӣ я беҳад хушрӯа 136 сомон кадоми торти чоркунҷаме ки намеёфтан ина иҷода ҳастай бо круглишам ҳастай ина ё чӯбошон хали чӯбои бамбукай беҳад хушрӯа ҳичи намешава чанд намуд чанд этажа вай доран қангирако доран хоҳендаи пичони ҳам мегирен багати мегира чанд этажа дора на 3 этажа ва 2 этажа пас дошон ина набин беҳад хушрӯа и стили шамхалияй ҳам асарти мекунен ҳам метонен ки дари бо ягон хел меваги қатӣ кунен хушрӯ мебиёя ҳама намудш мешава даи бигирӣ чанд варианта хушрӯ нигоҳ мекунад ина намуд чабинен капля идам новинкаи хушрӯай 60 сомон бо ина намуду 60 сомонай ияй ба фикр ё ияй беҳад хушрӯ ира хай вариантоша бинен духтаро ма ина нишон додистам чанд намуд ҳастай баъд иҷода наборои и хеле ҳастай ина чанд тага дора предметаш 58 буда ина версачи кадомда версачи махбулай стили версачи 3000 сомонай бо нархиш арзон меша аз номи канали ма гап занед дар иҷа бо ина халиёша дида мебинед чӣ хушрӯа кала гулаш беҳад хушрӯ чанд нежни дар иҷа ина хали баги мобо ҳастай комплекто ҳамаи чизиш дора хали бо золотисти бисёр боша ин намудш бо ҳастай бо ин халиш ҳастай чун ҳамешагӣ медонен духтаро ки ма ҳам мағозаи мастерока вибор кардагиам махқулай ма чизош ҳам чизои необычни дора пасуда боша бинен и креманкёра бинен беҳад хушрӯча аҷоибот варианташ нағзай баъд хали дарахто доран чанд намуд вариант дарахто лимон бо ин хали намудш ҳастай лимон бо ин намуд гулои калон калони хушрӯ баъд дар иҷа бо ҳастай чизои строительни мефурӯшанд барои сохтмон тамоми чизаш ҳастай люстра ҳастай чизе ки мехоҳен духтаро биёен ёфта метонен аҷоиб иллюстра бинед чӣ хушрӯ нежни яка коридор дакне аҷоибот хушрӯ ина багати барои зал калон калон люстро ҳастай вариант чабинед чиро бисёра духтаро ина ира нархша бугум 120 сомон ин новинкаҳай пеш навор мекардам иё набуда ина ҳозир бинен чиро хушрӯай новинкаи бо я намуди дигаш бо ин иҷадай набинед чиро хушрӯ аҷоибот нежни ҷода сабачашам нишон додум ко ё новинка духтаро ба и хали 3 тага дора 4 тага ва 5 тага дора 3 вариант дора экономични вариантай бисёр намебарахе камтара қати пур мешава беҳад чизи хушрӯи новинка бировардиян анамира ба назар гирен биёед харидорӣ кунен ки мом нашава ҳозир бисёр вардагиам борои навай духтаро баҳри шумо ина ҳамаша навор кардистам тамошо кунед тамошобинони азиз ина посудомоечни машина мепурсиден ина доран бош бо ҳамо качествени шайда беҳад сифати нағз шай подписчикҳо хоҳиш мекарданд посудомоечни машинаро нишон диҳед ина дар мағозаи мастеро дар марказш инами нарх бо ё скидка мешаванд духтаро чӣ нархе ки мебинед скидка мешава биёен ай пеш духовкае ки ма истифода мебарам ханза ина иҷода ҳастай ина майдатаршам ҳастай калоншам ҳастай ҳардуш як рола бозӣ мекунам просто размери иш кам тарак майда фарқ дора нархҳое ки ҳам пеш скидка буд ҳамун скидкаи духтаро ҳамин нархҳо буд скидкада боз аз номи ма биёен гап занед скидка мешава дигар чӣ мефоратон дар маркази шаҳр қарор дора лекин нархҳош ҳамаш арзонай духтаро барое ки ин мағоза ҳамеха тез обновление мекунад тез навигарӣ мекунад дар зарафшонам ҳамчунинай зарафшон да кадоме ки мехоҳа ина зарафшон биравен мағозаи дигаришо ина мағозае ки ҳозир ма дар маркази шаҳре аввали навора тамошо кунем баъди сомонӣ поёнтарак мебиёен салони гугуш мешава пушти доми салони гугушда қарор дора бела пицца уҷода бо якта бела пицца кафе ҳастай пушти ҳамуда ҳай наворда мефаҳмондагием бубинед инам мелка битаваи техникарам дора тамоми таҷҳизоте ки хонада даркора дар иҷа дида мешава пилисос доранд телевизор доранд холодильник доранд
ҳамаи чи ҳаста ина плитои чанд намуд каструло доранд, мантварка доранд. пилисосушона бинед вибрш беҳад бисёрай. бо дари тарафам пилисос мондагиай тифал утюг набори хали кавлес қошуқам хали чизо бисёр доранд наборошонда. тостер доранд неста посудоҳояй тамошобинони азиз дар иҷа бо ҷои пластмасси контейнер миллион намуд контейнер дорад кадомида чиз намудаш маъқулай мебиёи нархош ҳамаш бо дастрасай. ини хали барои кӯдако ланч боксо доранд бинед чӣ дарунаш ваяй гарм нигоҳ медора сутка борияй вариантш беҳад бисёра бо бе суткадоршам хали бе пластмасси холишина ҳастай чанд вариантош ҳастай. контейнерам беҳади беҳад бисёрай барои кӯдакҳо обнӯшакшон бисёри баъд хали вибр калони бадай тамошобинони азиз ин хали донагирако дорам вибри донагирака бинед тамоми намудаш ҳастай. метавонед биёед харидорӣ кунед. ина тортницаи пластмасӣ маҳкам мекунед торт мулоимак меиста сабука ки хушрӯяд дар холодильникам ҷо мешавад. ина тахтачаи бамбук духтаро беҳад тахтачаш нағзай бо ина хеле органайзеро доранд тамошобинони азиз. гулмонако ина чанд намуд виброи гулмонак касе гладус медорад тобакҳои фасон дошта боша ина вибраш хали сабука ки хушрӯанд. баъд ана хали органайзер пурсида буден он дафъа ина чанд намуд шасеш барои ина ванна мемони майдатарош бо ҳаста барои хона детский шкафчик меша барои кӯдако. ина 410 сом калонаш 410 сом ина майдатараш 375 сом. ина бинед чанд вариантҳо ҳастай. ина ишам хушрӯя шкафчик дора ина ҳуи мештай бинед чӣ хушрӯя дарунаш калони хушрӯя ин магнитка чи бидайра бинед бо махоки ичӯи хали меша мебинед магниде сахт мекашдеш зор барои кӯдако либосошона мемонӣ беҳад хушрӯя хелодамо кухняда истифода мебаранд таҷҳизотҳои кухняшона мемонанд. инам хали тамоми чиз ҳастай мелчам ҳастай. ина хали ҳастай килёнкачиҳо барои рӯи авқотро маҳкам кунӣ ҳамаи чи дида мешавад биёед харидорӣ кунед. ина иҷада бо пилисосо ҳастай гуфтам ку як ҷои дигаштам ҳастай фен ҳастай хай хулоса дар ҳамин навор дидестин чизо доранд беҳади беҳад вариант бисёре духтаро. пилисосо 1100 сум ҳастай 2500 ҳастай 2000 1300 сума доранд 900 сума ҳастай баъд 730 сума ҳастай сонифер ина 880 сума ина 900 сумаш 740 сума беҳад вариант бисёре бо хитачи ҳам доранд и тарафта ина хитачи ҳам ҳастай оригиналоша иҷада духтаро бо хитачи дигим сортам дора и дигим сортош нест и оригиналоша маълумай дубайскиёш дига хелан камтар ба миксер ина майдаҳошам ҳастай кафе молка миксеро 150 сомона ҳастай 155 сума 145 сума майдаҳо блендеро ҳастай чанд намуд тостер ҳастай қошуқо набор ҳастай бо ин нархҳо арзон меша дӯстони азиз 235 сум набори қошуқ 320 сум бо ин хеле ғаусик бисёр дора качестваш хеле сифаташ ғамсай набори қошуқҳои калон ҳастай ин хеле бинед коробка қатӣ барои арӯсако миксери калон ина миксери бергамо ҳастай туркӣ кадоме ки чизе ки мегира бо биёен аз номи канали ма гап занен кафе варка ҳастай арзон мекунам бо скидка мешава ин ма гап занен ин хали светильникам доштиям. дар иҷа сковородкаҳо ҳастай чанд намуд сковородка каструло ина чизе ки дар кор ҳастай амҷа ёфта метонед. ҳамаи битаваи техникашон қатъи посуда ҳамаш ҳастай иҷада у тарафда битаваи техника мелкаи битаваи техника ҳамаи чи доранд духтаро кадомида чизи дар кора биёин айноми канали ма гап занен скидка мешавад чизошон арзонай нархошон на багемошона бинем беҳад хушрӯ инами комплекти багема 960 сум инаи чашкошона бинем чӣ хушрӯ комплекто аҷоибот фасон. баъд бисёри занҳо мехоҳанд ки хали дегҳои комплекти омес эверен туркӣ бигиранд ин ҷада ҳастай ина сифатҳои баландаш инаи тигровишай ай фирма эверенай комплекташ 5 та дорад 4 та деги хали сковородка дора бо якта сковородкаи хали жаровница дора инаиш обши 5 та хали
чӣ мегӯянд 5 наборда 5 дора предмет. Ҳамаш кришка дорад духтаро. Баъд инаи поён даво чанд намуди дига шастай кадоме ки мехоҳад ина биёен дега қатъи мантиваркашку вибрш беҳад бисёре каструлаҳои калон дора, каструлаҳои майда, набор барои тӯю маърака хеле качествениёянд да духтаро ғавсе такш намечаспона. Чанд вариант шаста инаиш Туркия омесай беҳад ғавси хушура ин хеле майдаҳои Туркиям доранд калоноша. Вибри термос беҳад бисёра вибрша бинед тамошобинони азиз ҳамаи чи ҳастай даиҷа сутка термос чойник ин хали фужеро сковородка ва диҷада чанд намуди хали креманкиё ҳастай вибрш беҳад калонай соковыжималка каструлаҳои калонам доранд чанд вариантҳои 20 литра 30 литра 40 литра дегои кукмара мечта гранит ин дегои гранит